ҷонибек хуҷамуродови 25 сола баъд аз бозпурсӣ пулис даст ба худкушӣ задааст. пайвандон рӯзи 19 декабр ҷанозаи ин ҷавонро дар зодгоҳаш деҳаи селбури ноҳияи восе ба хок супурданд. ба гуфтаи пайвандон пулис ин ҷавонро дар таҷовуз ба номуси як духтар гумонбар медонистааст. چای با حقلی بچه با نوموسی بچه زوری بود که قطع یگان دخته گم نمیزن میفتون بچه کایزر میگیری اپا میگو ما دیپلوما بگیریم قطعی بچه تو مسکو میرم کار میکنم میام ماشین میگیرم بعد مزن میگیرم. ҷонибек хуҷамуродов донишҷӯи курси чоруми донишгоҳи шаҳри куло буд. ҳамсабақону пайвандон аз ҷонибек як ҷавони ором табиат ёд мекунанд. бачаи ором табиат буд, хаб доим. талбак майхонов тағои ҷонибек хуҷамуродов нафаре буд ки ҷонибекро бо дархости телефонии пулис ба идораи милиса бурд. акай талбак омади гу гашт нигоҳ кардам, я мардаки қад баланд, сарш кам алашдай, дар дасташам хеле китоб. гуфтам ту ки? гуфт ки ман Ҳикматуллоев. ханди. гуфт ки биё қатъи мо биё гу. ҳами сиёсат кардаша медонӣ 1 сол то 3 сола ҳаққи ту турмад мекунем. дар уҷа медонӣ чӣ кор мекунанд? ана қаддарозе ки дар уҷа кабинетро омадем, ки медонӣ дар уҷа чӣ кор мекунанд? мана протокол мекунам, вай мекунам, месупорам, 1 сол то 3 сола турмад мекунанд. дар турма медонӣ чӣ кор мекунанд? хандида гуфт ки инам хеле мекунанд. ба нақли пайвандони ҷонибек дар идораи пулис онҳоро Баҳром Ҳикматуллоев, муфаттиши шуъбаи корҳои дохилии ноҳияи восе бозпурсӣ кардааст. талбак майхонов ки ҷонибекро дар идораи пулис ҳамроҳӣ мекард гуфт бародарзодааш иттиҳомро дар нисбаташ туҳмат донистааст. гуфт ки ин духтара гуфт мана 3-4 лист баёнот додаги ба номи тарза шикоятӣ фалон шидай бисмадон шидай хеле гуфта ба гуфт ки баёнот бинавис. ин бача гиря мекунад, мега ки ман ҳамин кора накардам. یعنی تجاوز با бале мега накардам. баъд аз берун шудан аз бозпурсӣ шаби 18 ба 19 декабр ҷасади ҷонибекро аз зери дор пайдо карданд. Баҳром Ҳикматуллоев, муфаттише ки ба гуфтаи пайвандони ҷонибек боиси худкушии вай шудааст, ба занги телефонии радиои озодӣ ҷавоб дод, аммо аз посух худдорӣ кард. ин муфаттиши милиса нафаре аст ки дар марги Саидамир Суфиев, як сокини дигари ноҳияи восе низ гумонбар буд ва додситонӣ нисбаташ парвандаи ҷиноӣ боз карда буд. мақомот расман худкушии ҷонибек хуҷамуродови 25 соларо шарҳ надоданд.